барои шумо имрӯз ман як каналро муаррифӣ мекунам, ки беҳтарин канал аст. Канал дар ҳақиқат арзандаи дастгирӣ аст. Канали исломист. беҳтарин видеороликҳоро мепартояд, қиссаҳои ибратнок ва пандомез дорад. як қисса аз канали ҳамин бародарро мешунавем. дар роҳ модареро дидам, ки ашк мерехт. аз ӯ пурсон шудам: модарҷон, барои чӣ ашк мерезӣ? ӯ гуфт: агар давоми ин қиссаро гӯш кардан хоҳед, пас ба канали Панди Дӯстона обуна шавед. подписатсияро зер кунед, лайк монед ва зангулачаро зер кунед, то аз видеоҳои нави ин бародар бехабар набошед. бародар блогери нав аст. дастгириаш кунед, иншааллоҳ шуморо ҳам дастгирӣ мекунад. як мард дар роҳ мерафт, як занеро дид, ки дасту рӯяш бо рӯймол баста буд. ногаҳ як шамоли сахте шуд, рӯи он занро кушод. мард бо як дидан ошиқаш гашт ва ба модари худ гуфт: модар, ман ба як духтаре ошиқ гаштам. ҳамаи воқеаро фаҳмон. он духтарро ёфтанд, ба хонаи он духтар хостгорӣ рафтанд. духтар якум бор гуфт: не, наметавонам. боз писар намон, модари худро гуфт: бори дигар равед. боз рафтанд. ин бор духтар гуфт: як шарт мегузорам, агар розӣ бошад писаратон, ман ӯро мегирам. модар гуфт: чӣ шарт? духтар гуфт: як моҳ дар масҷид, дар хонаи худо берун набаромада тоату ибодат кунад. баъд аз он биёяд, ман ӯро мегирам. писар розӣ шуд. масҷид рафт, як моҳ тоат ибодат кард. аз масҷид берун набаромад. вақт шуд, модараш омад, гуфт: писарам, биё рафтем. акнун вақт шуд. писар гуфт: ба куҷо меравем, модарҷон? ӯ гуфт: ба назди ишқат охир. писар як табассум кард ва гуфт: модар, ман ишқи худро ёфтам. ишқи ман дар ҳамин ҷост. модар ҳайрон шуд, гуфт: куҷост? гуфт: ишқи манро дида намешавад. ишқи ман худо аст. ман ба худо дил бастам. бародарон, хоҳарон, барои одами мефаҳмидагӣ ҳамин қадар бас аст. як нукта бас аст, гар шуъур аст, варна чароғ пеши кӯр аст.